14 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти файзи истиқлоли ноҳияи Кушониён сардхонаи муосири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Somon Agrosanoatро мавриди истифода қарор доданд. Сардхона дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо маблағгузории ширкати Somon Agrosanoat бунёд гардида имкони дар шароити хуб нигоҳубини то 2000 тонна меваю сабзавотро доро мебошад. Масоҳати дохили сардхона дар ду марҳила беш аз 2000 метри мураббаъро ташкил намуда, дар умум дар он зиёда аз 4500 тонна меваю сабзавот ҷойгир карда хоҳад шуд. Масоҳати умумии ҳудуди сардхона 5200 метри мураббаъро ташкил намуда, он бо дастгоҳҳои худидурашавандаи замони муосир муҷаҳҳаз шудааст. Дастгоҳҳои замонавӣ аз кишварҳои Туркия ва Италия ворид шуда, ҳарорати дохили сардхонаро аз 5 дараҷа гармӣ то 10 дараҷа хунукӣ нигоҳ медорад. Чунин шароит имконият медиҳад, ки меваю сабзавот таротоза ва бо сифати аъло нигоҳ дошта шавад. Бо мавриди истифода қарор гирифтани марҳилаи аввали иншооти мазкур беш аз 10 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. Бояд ёдовар шуд, ки барои беталаф нигоҳдорӣ ва ҷобаҷокунии маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷониби ҷамъияти мазкур бунёди чунин сардхонаи муосир зарур ва саривақтӣ маҳсуб мешавад. Зеро дар аксар ҳолат аз набудани чунин иншоот маҳсулоти хоҷагидорон талаф меёфт. аз ин хотир фаъолияти сардхонаи ширкати Somon Agrosanoat воситаи муҳими бо маҳсулоти тару тоза таъмин намудани аҳолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон маҳсуб мешавад. ҳоло дар сардхона сабзӣ, картошка, себ, анор, ангур, хурмо ва дигар номгӯи маҳсулот захира карда шудааст. дар доираи иқдомҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо соҳибкорони ноҳияи Кушониён тасмим гирифтем, ки дар ҳудуди ноҳия сардхонаи наву замонавӣ бунёд намоем. ин сардхона мутобиқ ба талаботи замон бунёд гардида, дар марҳилаи аввали он беш аз 2000 тонна меваю сабзавот дар шароити мусоид нигоҳубин карда мешавад. мо аз ин ифтихор мекунем, ки сардхонаи моро пешвои муаззами миллат шахсан ифтитоҳ намуданд. тариқи шаҳрнома қабул ва нигоҳдории меваю сабзавоти тару тозаи аҳолӣ бошад, аз бартарияти дигари сардхонаи навбунёд ба шумор меравад. дар марҳилаи дуюми сохтмони сардхона баробари нигоҳдории меваю сабзавот ва бандобасти он, ҳамчунин бо ворид шудани технологияи муосир, нигоҳдории маҳсулоти гӯштӣ ба роҳ монда мешавад. тарзи хунукунии замонавӣ имкон медиҳад, ки маҳсулоти гӯштӣ таъм ва сифати худро то 2 сол нигоҳ дорад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ дидан карданд. дар намоиш асосан молу маҳсулоте, ки имконияти нигоҳубини он дар сардхона мавҷуд аст, муаррифӣ карда шуд, ки аз анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла навъҳои гуногуни анор, бодирингу помидор, себунок, лимӯ ва дигар номгӯи маҳсулот иборат буд. сардхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Somon Agrosanoat бо беҳтарин таҷҳизоти кишварҳои пешрафтаи дунё муҷаҳҳаз буда, барои нигоҳубини меваву сабзавот ва полизиҳо бисёр мувофиқ мебошад. акнун хоҷагидорон метавонанд дилхоҳ маҳсулоти истеҳсолкардаи худро дар ин сардхона нигоҳубин намуда, дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани нархи бозор саҳм гузоранд. таъкид гардид, ки бо роҳандозии дурусти қоидаҳои агротехникӣ ҳамасола ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар вилояти Хатлон афзоиш ёфта, ҳамчунин дар заминаи қабули барномаҳои давлатӣ масоҳати боғу тогзор ва кишти сабзавоту полизӣ васеъ мегардад. ин раванд имконият фароҳам овард, ки талаботи бозори дохилии мамлакат бо маҳсулоти ғизоии ватанӣ қонеъ гардида, ҳамчунин содироти он ба хориҷи кишвар хуб ба роҳ монда шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин ба ташаббуси соҳибкорон ҷиҳати бунёди сардхона, пешгирии талафёбии маҳсулот ва таъмини бозор бо меваю сабзавоти аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ дар ҳама фаслҳои сол баҳои баланд дода, бунёди сардхонаи муосирро амри муҳим арзёбӣ карданд.